ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. имрӯза наварда 10 та мошинҳои фурӯшӣ дорем ки мошинҳои беҳтарин ҳастанд. танҳо опелҳо Astra G, Astra F ва Zafiraҳо мебошанд ки мошинҳои беҳтарин ва бо нархи дастрасро пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, видеонаворро то охир тамошо кунед. Ба видеонавори мо лайк гузоред. дар комментариё нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор астед. дар видеои оянда ҳатман пешкашатон гардонем. ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, метавонанд дар номраи имо ватсапи мо ки дар экран мебарояд равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. мо бошад видеонаворро сар мекунед то охираш тамошо кунед. аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар ватсапи мотон поделися кунед. Opel Astra F сӯзишвориш газу бензин буда, растаможка дора. соли бароиш 1997, кузов хачибек, объем моториш 1.6 футагия, коробка передачаш механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 24000 сомон мега. вариантҳои алишиам буда. ин рақамош дар рӯи экран занг зане, вариантҳоро пешниҳод кунед. мошин мега беҳтарин аст. солиш 93, салон хати кузовш 97 карагия мега. чашкаҳош 100% дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. илтимос мега беҳуда занг назанед, савдо назди мошинида мешавад. Opel Astra F сӯзишвориш танҳо бензин буда, растаможка дора. соли бароиш 1995, кузов седан буда. объем моторша 1.6 футагия, коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. вариантҳои алишиам буда. бо ягон Astra G мега алиш менам, бо мақсад ки болои пул метавонем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нақша 27000 сомон мега. бо арзон мешида. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг зане. маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F сӯзишвориш газу бензин буда, растаможка дора. соли бароиш 1994, кузов хэтчбек, свет чорный, объем моторша 1.6 футагия, коробка передачаш механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. радной краска, ягон ҷо задагӣ пусидагӣ надорад. салон тоза, коробка, мотор мега ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. нақша 26500 мега. бо арзон мешида. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг зане. маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F сӯзишвориш газу бензин, растаможка ҳаст. соли бароиш 1996, кузов хачибек, объемаш 1.6 футагия, коробка передачаш механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. салон тоза, радной краска, ҳама ҷош 100% мега. ҳуҷҷатош то моҳи октябри 2023 муҳлат доштаянд. кондитсионер мега дора. лиюкай, сентрзамон мега кор мекунад. сигнализатсияам дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 33500 мега. вариантҳои алишиам буда. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг зане. вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Astra G сӯзишвориш танҳо бензин буда, растаможка дора. соли бароиш 1999, кузов седан, объем мотораш 1.6 футагия, коробка передачаш механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. як дастхати мега гаштагия.
бензини холия умуман мегӯяд газ задагӣ нестай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 43 000 сомон мегӯяд. бо арзона мекарда. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг зане. маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra G сӯзишвориш газу бензин буда растамошка дора. соли барош 1993, кузов седан, объёмотораш 1.8 кутага, коробка передачаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош 100% мега. салон тоза, радной краска, ягон ҷо задагӣ пусидагӣ надорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нақша 25 000 сомон мега. бо арзона мешавад. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. мошина харидорӣ кунед. Opel Astra G сӯзишвориш газу бензин растамошка дора. соли барош 1995, кузов хачибек, светиш серебристи будай. объёмша 1.6 футага, коробка передачаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. вариантҳои арзишӣ будай. танҳо ба Astra G болои мақсад мегӯяд сум метин бо. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 28 000 сомон мега. бо арзона мешуда. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra G сӯзишвориш газу бензин буда растамошка дора. соли барош 1998, кузов хачибек, объёмоторша 1.6 футага, коробка передачаи мошин механика. мошин мегӯяд дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳама ҷо 100%. мошин люксе мега. 1 сола ҳуҷҷат дора. 1.5 сола танировка дора. мотор ходовой ҳама мегӯяд 100%. кондитсионер дора. электропакет мегӯяд дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 47 000 сомон мега. бо вариантҳои арзиширам будай ва арзонам мешудай. беҳуда мегӯяд занг назанед. ин рақамош кардаме ки харидори аниқай марҳамат занг зана. вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Zafira сӯзишвориш газу бензин растамошка кардагиай. соли барош 2000, кузов универсал будай. свет серебристи, объёмоторша 1.8 футага, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. документош қадди танировкаош 2 моҳаи дига муҳлат дорад. моторш 1 калсават кардан дар кора мега тамом. 4 та баллони нав мега дора. срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 38 000 сомон мега. бо вариантҳои арзиширам будай. арзонам мешудай. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Zafira сӯзишвориш танҳо бензин буда растамошка дора. соли барош 2003, кузов минивен, светиш чорни астай. объёмотораш 1.6 футага, коробка передачаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷат дора. ҳамаш 100%. срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 56 000 сомон мега. бо арзона мешавад. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. мошина харидорӣ кунед. дӯстони азиз, ин буд 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. бародарони азиз, агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номрои имо WhatsApp мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман
пешкаши харидорро мегардонем ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед. Хайр, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.